салом бинандагони азиз, хуш омадед ба канали мо. Манам бо шумо вораи 9 километр. шахсоне ки дар сомонаи ютуб мехоҳем блогерӣ кунед, аз ютуб сум кор кунед, бас инеми рақамода занг бизанед, каналҳои тайёр ҳастанд, метавонед ки ҳунарихтан нишон бидиҳед, видеоро партоед ва сума кор кунед. Фақат чӣ бояд кард? шумо вақте ки видеоятонро сиёнка мекунед, видеоятон бояд ҳатман монтаж дошта бошад, барое ки видеои простоя оқа тамошо намекунад мардум. видеотонро хушрӯ монтаж кунед. агар авторский музыка дошта бошед, музикаи худтонро бимонед, агар надошта бошед, бихаред. На ки надошта бошед, аз ютуб метавонед беавторский музыка скачат карда партоед. вақте ки видеои шумо интерес нашид, мардум тамошо мекунад ва шумо суми хуба кор мекунед ва ҳам дар ютуб звезда мешавед, популяр мешавед, ҳама шуморо мешиносад. баъд каналҳо аз 1000 сар меша то 10,000 20,000 подписчикара чӣ намуд канале дар кора мо дорем. ҳамин рақамода ки занг задед, шумода маълумоти пурра гап мезана ки чӣ хеле каналҳо ҳаст ва кадом каналша бигирӣ ки выгодна боша. шахсе мехоҳад ки каналаш ҳама чизаш тайёр боша, и хеле каналам дорем. масалан монетизация, здравствуйте, монетизация, сообществаш, эфирш, налогш, ҳамаш пуркадаги, пин-кодо, дашот шубо ҳатто сум дора, ҳамаш ҳаста. кадом мехоҳад ки канали тайёр бигира, ягон заҳмат накаша, рақамода занг занед, канали тайёр бигиред ва суми хуба кор кунед. ҳозир сезони ютуба, ҳама дахнаки медоре, фақат ютуб тамошо мекунед ва суми хуба шумо кор мекунед. лайка мечиқем, аз видеои оянда бохабар мешем. ин номери рақамода занг занед, канала бигиред.